Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Салом алейкум дӯстони азиз, нашри навбатии барномаи футбола дар канали Goal TG пешниҳоди шумо мегардонем. Бозингари 26-солаи дастаи мунтахаби Италия Стефан Эль-Шарави аз дастаи Рома ба дастаи хитоии Шанхай Шенхуа гузашт. Нархи гузариш то ҳол маълум нест. Ҳамчун бозингари Рома Стефан Эль-Шарави дар 139 бозӣ иштирок карда ба задани 40 гол даст ёфтааст. Скаутои Ливерпул дар бозии Суперкубоки Россия ки байни Зенит ва Локомотив гузашт иштирок карда, бозингари дастаи мунтахаби Эрону дастаи Зенита Сердар Азмуна таи чашм кардиянд. Хотиррасон мекунем ки бозӣ ба ҳисоби 3-2 ба фоидаи Локомотив анҷом ёфту, аммо ду голи Зенита хиди Сердар Азмун зад. Харидории Жоао Фелиш аз тарафи Атлетико Мадрид маъмурияти дастаро маҷбур месозад ки қатъи бисёри бозингарош хайри хуш кунад. Дар сомонаҳо хабар баромад ки дастаи Англия, Эвертон ва Вулверхемптон мехоҳанд бозингари хатти ҳамлаи Атлетикоро Диего Костаро харидорӣ кунанд. Атлетико то ҳол ягон ҷавоб надодааст. Хотиррасон мекунем ки Коста дар чемпионати Англия дар вақташ аз дастаи Челси бозӣ мекард ва қатъи чемпионати Англия хуб хушрӯшинос аст. Аз рӯи хабарҳои Эл Десмарке, полузащитники Реал Марко Асенсио шояд карьераи хича дар Ливерпул давом диҳад. Сомонаи мазкур хабар мерасонад ки Ливерпул аллакай 75 миллион евро ба Реал Мадрид пешниҳод кардааст. Баъд аз эълон кардани хоҳиши тарки Тоттенхем, тақдири Кристиан Эриксон то ҳол номаълум мемонад. Аз рӯи хабарҳои сомонавӣ, дар ҳолате ки Погба тарки Манчестер Юнайтед кунад, шояд ҷои ӯра Кристиан Эриксон гирад. Фақат рафтани Погбарам аз Манчестер Юнайтед аниқ нест, барое ки Манчестер Юнайтед Погбара аз 180 миллион кам ба касе доданӣ нест. Ба ҳамин тамом дӯстони азиз, барномаи мо ба охир расид. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.